Марамат хоишмандои Карола, яъне барои шумо баодарҷону 2012 ҳафтмоҳагишай СК Америка. Хуб мега ки даруз шидаи ҳуҷҷатоша ҳамаш яксола танировка, ҳуҷҷат, утилизатсия. Объёми 1.8 хати бихапен яъне барои шумо наружди мошини ягон кор надорад. Бо дар ин салоншан мегирам. Шу мошинчаро тамошо кунед, номерош падар кай. 130,000 сомонӣ хайдори конкрет набоша, иншоалло меган муомилаи нағз мешава. Ина салон сиё, монитори радноӣ, кондиционер яхча, автомат, дару электропакет, хоб полик дора. Хай чихолу шабад мехтуна автолайф мехарен касе ки мошина бхара. Чихолу полик шабад не автолайф мех. Ин агай хафон бинем баодарҷон. Ина дарошуна бинем ки мақсад мошин чихеле. Ина се палажини места. Маълумае ки мошина афкор нест. Ин агай хафон би ина. Багаж тозак шруб. Хуб. Ина дамкрат, ай мошинча гаранги тоза машалла. Дамкрат, памкрат на запаска ҳамаш ҳаст. Бекам де мошинча. Ягай тарафам веш. Ҳами Corolla, Camry ма ростига бисёртар мемонам бачи хотир ки бисёри баодарон мепирсанд. Инаам барои шумо баодарҷоно бихапен Corolla чара ами эскаи тозаи хели кадагӣ нест. Мақсад Америка меган нозада. Номро акаста мемонамш занг бизанед, хайдори конкрет набошед. Муомилаи нағз мекунам. Номеро табуга камонам 104 94 19 19 11 11 16 16. Марамат Lexus 350 баодарҷоно солаш 2015 сол. Америкаи ӯзамаҷо шахшу банавр мегирам. Фул комплектация мошинча хели гарен састаниш дури бадай. Касои да мақбул меша номро кара мемонам. Занг бизанем муш хайдори конкрет набошем бо мошина мин ай пеш мебинем. Чорбона дискоша бин чхела. Так, на салонош ҳуҷҷат, утилизатсия, танировка ҳамаи чӣ дора. Салонош малошни айна. Хуб старстоп. Хуб лукам дора. Ана сидельнику лифт. Документош нава яксола будааст ҳамаш. Хуб нагозай қафон бигирем, ай қафон бигирем мошинча. Хуб нархиш баодарҷону 250,000 сомонӣ. Хайдори конкрет набоша, занг бизанед, хай бо маълумоти бештарам мегирен. Касоида ки RX-ои нав дар курен ин барои шумо 2015 сол. Ягай хафон бигирем, ай хафон бигирем мошинчаро. Ягай тарафам бигирем. Хуб 901 20 25 01 909 94 38 50 номерои соҳиби мошин мешава баодарҷоно. Хейна мошинчаро дехтон. Марамат ин як тага Camry ду баодарҷоно солаш 2007 японка объём моторош 2.4 бо нархи дастрас 97,000 сомонӣ. Хайдори конкрет набоша бо муомилаи нағз дора баодарҷоно. Хуб ҳуҷҷатош ҳаст, танировка дора. Ӯзиам аҷо шахшу бо банавр мегирем, тамошо кунем мошина. Хуб салон шак мегирем, салон шак бинен. Limited будааст, бесключавои на салонош, монитор Android, чӯлакои нағз, салонам тозаи хушрӯа. Ягай тарафаи дастош никели. Хуб ин агай хафон бинеш баодарҷоно. 97,000 ай. Шулам хайдори конкрет набоша бо бин ай пеш муомилаи нағз мекунем баодарон. 4 балонош навай, мисол ягон ҷо хеле кор надора мошинча. Хайнак бо ай тарафам бинеш. Хуб номро акан 101 20 25 01.
салом алейкум баодарҷону падпишкои автолай марамат настрош нафурӯши каролага вардагиам ба қапен бисёри бародарои намирани писанд барое ки айё камаи гаринис ҳастаянш бо зури бада тоза кай 2002 1.8 бензини холӣ ҳуҷҷат танировка утилизатсияш ҳамаш 1 сола мошинчара бинед 4 баллони нав мерава раис корда меояд савдо дай соҳиби мошин ина 4 дар электропакет чихолои биқагизагиай раби ина мошинча коробкаш механи ине ки гарин тоза кай ина қафо қай дарои қафо танировка дора ина 70000 сомонӣ баодарҷоно хайдори конкрет набоша шуд бо ягон чи муомила меша ман номерои соҳиби мошина мемонам дар поёни видео меша мошинои фурӯшитона метонем биёрем ба автолайфа хоб хайна бо бибинем нагай тарафа наҷа уҷаҳтош ҳамаш нав каге баодарҷон салом алейкум баодарҷоно салом падпишкои автолайфда марамати на ба қапен нивара бисёри баодаро гуфтанд ки нива пато нива як та нива вардагӣ аст рош нафурӯшине ки гарини састаниш тоза кай хоб 2008 сол абиё моторош 1.7 инжекторай так да паин тени парого дора хоб ризгавикош инай чиёш дастои боло шавне задагӣ ҳамаш таёри ягон камдӣ надора мошинча пробегшам баъд ками бадай нархша баодарҷоно 60000 сомонӣ мега ана хайдори конкрет набоша иншоалло муомилаи нағз дора ина бо бинен хай мошина хитон баъд пробегшам мега камай хуб 5 корса будаст передо кам дора 4вд канда мебура бароям кӯпштам зури бада ине ки мошин тоза маълум аст ки гарин тоза кай 4 баллонаш навай на мешавини да паи тезаи чекшва 60000 сомон номерои кара мемонам метонем занг бизанем биен хай мошинчара бинем касое ки мошинои фурӯшида метонам биёрам ба автолайфа рекламашон бекунем баодарҷоно ина ютуб инстаграм ҳамашта марамат ина кемри 6 баодарҷоно солош 2020 европа хоб ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаи чиз дорад танировка ҳамаш аст давними бо гибрида баодарҷоно тамошо кунем мошинчаро ҷамаҷо шахшу ба навор мегирам касоида мақбул мешавад метонем бо мошина биен ай пеш бибинем хеле комплектатсия камай так ина салонош кӯжни салон пробегиш 111000 амаги биде мошина гарин кам гаштаге нозада ҷа пробег чиам аст ягай тарафам биеншко 280000 сомонӣ баодарҷоно нархаш касоида мақбул меша номерои кара мемонам занг бизанед хай бо маълумоти бештар метатон хай набо хутонидаи мошинчара партоникои пеш қафо инагай тарафам биненаш номерои кара мемонам инай тарафам старста будааст салоншам гарини хушвар будааст хоб 902 600 500 марамат хундай сантафе баодарҷоно солш 2015 солай абиёи моторош даи дизел оз як ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем тамошо кунем ка моторшам мегирем аз тамошка шидагӣ утил путил ҳама чиз дора ина моторош хоб 4 баллони нав бескулчавой дора дастони кели ина кӯжни салон хоб ҳама навош қоидавӣ кор мекунам баодарҷоно хоб 165000
хайдори конкрет набошам муомилаи нағз дорам номерои карамимону метавонед занг бизанед хеб маълумоти бештарро барои шумо метавам касоеда ки Санта-Фе дар кора инам барои шумо хуб старстов доинанда тараси Дениколив номерои карамимону метавонед зангш бизанед خب 717 30 84 84 номерои соҳибаш ҷа магазини Автулаев барои тамоми маркаи мошинои шуморо ма чихолу полик дорум дастафка барои падишкора бепулай поликои опела дидем барои опело ай полико барои мерседес дору сечка 210 кузов то 211 меша ҳамаи светошон аст чихолои кӯжни аликантара масачкои оригинал зималета хуб ин ай барои кия K5 Optima Sportage ҳамашта меша Lexus RX-дам аст е бача худат медонӣ ки ҷо биёй ҳатман ба Автолайфа биё агар омада наметонӣ WhatsApp да бинависон суратҳоро каталога равон мекунем зинда бубин дастафкаш мекунем мерава саломат бошен мегзарем ба тамошои видео